салому дуруди бепоён ба ҳама тамошобинон ва шунавандагони канали Бахтиёр. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. имрӯз баратон як қиссаи ҷолибро пешкаш мегардонам. саида аз авлоди мардони ботақво, намераи домулои машҳуре буд. аммо падараш донандаи хуби дини ислом бошад ҳам ҳаргиз бо ин ифтихор намекард, балки қатори мардум кор мекарду бо номи деҳқонӣ зиндагиашро пеш мебурд. мардум аз рӯи эҳтиром мулло амон мегуфтанд. падарашро ки 8 фарзандро дар рӯҳияи раҳмдилию меҳнатдӯстӣ ба воя мерасонид, 4 писар ҳама пушти касби падар рафта боғдорӣ, чорводорӣ ва заминдорӣ мекарданд. падару модар аввал духтари калонии омидаро ба шавҳар доданд, баъд писаронро як хонадор карданд. саида ки духтари кенҷа буд, хостанд аввал акаи хурдиашро хонадор кунаду баъд ӯро. саида дар мактаб бобаҳои хубу аъло мехонд. баъди дарс бар сари замин рафта ба кори янгаву акаҳояш ёрӣ мерасонд ва хушдорони зиёде дошт. мактабро хатм карданд. ӯ дугона ва ҳамсинфаш Салимаро барои келин кардан ба акаи хурдиаш ба волидонаш тавсия дод ва онҳо гапашро гирифтанд. Салима келин шуда ба хонаи дугонааш омад. саидаи қаламқош аз ин хеле хурсанд буд ва аз таҳти дил ба корҳои янгаш ёрӣ медод ва вай ҳама рози дилашро мегуфт ва орзуҳои зиёде дошт. Салима низ дугонаашро зиёд дӯст медошту сири дилашро гӯш мекард. ҳамсинфон Саидаро барои абрувони сиёҳи зебои тоҷиконааш қаламқош мегуфтанд ва ҷавонони зиёде ба расми харидорӣ ба вай менигаристанд. аммо хушабро дар дил ҳаваси касеро мепарварид, ки ҳеҷ кас намедонист. дар ҳавлии калони зебои онҳо ки ба донистани модари зебоофаринаш ба гулистон шабоҳат дошт, кабку бедонаву паррандаҳои гуногун нигоҳбин мешуданд. боз як аҷобати дигар дар хонаи онҳо мавҷуд буда, морҳо сафеда печон буданд, ки гоҳ-гоҳ ба ҳам пайдо шуда ба ҳар тараф механдиданд. мулло амон ба фарзандону келинҳо насиҳат карда мегуфт, ки ин морҳо ба касе кор надораду безарар ҳастанд. шумо низ ба онҳо кор нагиред. Салима аввал аз морҳо метарсид, баъд ба онҳо омӯхта шуд. морҳо гӯё ҳавлии калони моли ҳалоли худашон бошад. аз сурохи зери чормағзи пир мебаромаданду ин сиву он ҷо ҷавлон зада гоҳе ба ошхона медаромаданд, гоҳе ба хонаи хуби мулло амону занаш, гоҳе дар ҳавзаи ангор худро мисли дарбозҳо овезон мекарданд. аҳли хонавода ба ин дорӯҳияшон кайҳо одат карда буданд, ҳатто келину набераҳо низ. аммо саида ҳамеша морҳоро дуои бад мекард. худо гирад ин дугонаҳои очама аз ҳавлӣ гум нашуданд. модараш зуҳалбонуи порсо гоҳе механдиду ба ин лутф, духтараш гоҳе чашмони зебояшро ба ӯ алла карда мегуфт, ки зарари ҳамин дугонаҳои ман ба ту намерасад. корат ба ин чист? саида шух абрувони зебояшро ба ҳам кашида мегуфт. пагоҳ бачаҳоям биёянду инҳоро бинанд метарсанд. модар аз ин шӯхиҳои духтар лаб мегазиду пас намеомад. 40 сару 40 ин морҳо дар ҳамин ҳавлӣ озорашон ба касе нарасида, акнун бачаҳои ту метарсида бошанд наёянд. шӯхиҳои модару духтар ба ханда анҷом меёфтанд. дар деҳа ҷуфтҳое буданд, ки ишқашон овоза мешуд. бархе ба аҳд устувор месохтанду бархи дигар ба ёрашон вафодорӣ намекарданд. аммо дар ҳаққи Саида ягон гапу ҳарф набуд. ӯ ба ягон нафар рӯи хуш намедод. ҳама ӯро чун як духтари боиффату хушахлоқ мешинохтанд ва хостгорҳояш аз мӯи сараш зиёд буданд. чуноне ки дар боло гуфтем, мулло амон аз шароити ислом хуб огаҳ буду ҳаргиз ягон фарзандашро ба коре маҷбур намекард. келини домодро худаш интихоб кунад ҳам албатта дили фарзандонашро мепурсид. саида ягон домоди маъқул намудаи падару модарашро хуш накард. ин амал духтари кенҷа модарро ба ташвиш оварду як рӯз дар хилват ба ӯ гуфт: ҳой духтар, ба умеди мӯйҳои дарозу қомати баланд, қошҳои пайвандият нашаву шу карда рав.
چرا جوانهای خوشروی را ناامید میکنی؟ янга дугонаи ҷамолаякат буд. нигоҳ накарда мешинӣ. сайда модарашро зиёд дӯст медошт ва ба ӯ мисли дугона буд ва оҳиста гӯё касе онҳоро мешунида бошад ба гӯши модар гуфт: очаҷон, агар ҳамин панҷшанбе касе хостгорӣ биёяд, ҳамонро мегирам. модар аз ин гапи духтараш шӯхии навбатии ӯ пиндошта қаҳраш омада гуфт: ҳайати качбо биёяд медиҳам ба ҳамон. ва рӯзи панҷшанбе писари раиси ҷамоат саодатбибӣ барои писари ягонааш ҷамшед, ки дар донишгоҳи ғоибона таҳсил мекарду дар ҳукумати ноҳия ба кор медаромад, хостгорӣ омад. мулло амон саодатбибиро хуб мешинохт. ин зани мардсифат баъди дар садамаи нақлиёт фавтидани ҳамсараш писарашро танҳо ба воя расонида буд. ҷамшед ҷавонмарде буд, ки 100 кас ҳаваси чун он домоди доштаро мехорд. волидони саида аз вай напурсида розигӣ доданд ва ин таъби дили саида буд. ӯ дар тӯи духтархолааш бо ҷамшед шинос шуда буд. он вақт дар синфи 9 мехонд. аз ишқи онҳо танҳо писархолааш аваз хабардор буду халос. аваз рафиқи беҳтарини ҷамшед буд ва вохӯриҳои онҳоро тавре ташкил мекард, ки касе намефаҳмид. вохӯриҳои ҷамшеду саида дар доираи одоб танҳо бо суҳбат мегузаштанд. онҳо ба ҳамдигар ишқи бузург ва эҳтироми хоса доштанд. ҷавон ба духтар ваъда дода буд, ки баъди тӯй ӯро ба донишгоҳи омӯзгорӣ дохил мекунад, зеро медонист, ки саида маълимаи математика шуданист. аммо бародарону падараш зидди хондани ӯ буданд. саида дар ҳамболи мурғи бахт худро хушбахттарин духтари дунё меҳисобид. духтарони деҳа, ки ба ҷамшед бо чашми харидорӣ менигаристанд, байни худ мегуфтанд, ки қаламқоши хапак ҳам бало будааст. он солҳо овардани ҷиҳоз ба ароз ҳам мисли як маъракаи зебо мегузашт. ва 2 рӯз пеш аз овардани сару по саида ба қавли худаш уборкаи генералӣ оғоз кард. вақти тоза кардани боғ нохост морҳои сафед аз пешаш баромаданд. духтар онҳоро ба калан зада кушт, оташ зад. модараш инро фаҳмида чунон зиқ шуд, ки мегӯӣ ягон одам мурда бошад. дилаш нашуд, ки духтари арӯсашро ҷанг кунад, аммо дилаш сиб сиёҳ шуд. бегоҳ саида сару танашро шуста ба ҷойгоҳ даромад. ӯро таб гирифт ва дигар ба ҳуш наомад. 40 рӯз беҳушу беёд буд. на духтурон ба дардаш даво меёфтанду на муллову табиб. баъди 40 рӯз ӯ чашмонашро кушод, аммо хотирашро гум карда буд. ба касе гап намезад. дар кӯчаки орому хомӯш менишаст. агар хӯрок ё обаш диҳанд, онро мехӯрд. агар не чизе талаб намекард. модар аз ғами духтари нозанинаш ба бемории фишори хун гирифтор шуд. падар низ дилаш месӯхт. оқибат дарди духтари нозанинашон онҳоро ба доми хок кашид. ҷамшед 2 сол сиҳат ёфтани саидаро интизор шуд. баъд занг гирифту хона обод кард. чун модараш ба нафақа баромад, ба пойтахт кӯч бастанд. ягона ҳамдаму парастори саида янга ва дугонааш Салима аст. инак онҳо ба 55 қадам ниҳоданд. салима соҳиби 5 писару 2 духтар, келину набираҳо аст. саида ба касе халал намерасонад. ба дунёи худаш ғуттавар аст. қариб 20 сол гап намезад. баъд гоҳе хотираш ба ҷояш мерасиду чизҳоеро нақл мекунад. пурсад, ба хотираш гум мекунад. зиндагӣ гардишҳои зиёд дорад, аммо пайвандон ба ин ҳол афидани саидаро аз он медонанд, ки морҳои беозорро куш, зеро онҳо мори оддӣ набуданд. боз кӣ медонад чӣ гап аст? шунавандагони азизу гиромӣ, қиссаи имрӯзаи мо ба поён мерасад. ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед. интизори қиссаҳои нави мо бошед.